Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Маъни замон қарор дорем дар 102 микрорайони шаҳри Душанбе. Ина марҳамат дӯстони азиз, аз ин тараф роҳи калон мебошад, дар ин ҷо масҷид ва дар ин тараф новостройкаи 102 микрорайон. Хонаи имрӯзаамон дар сеюм мошинаи ҳамин бино ҷойгир аст, решотка дорад, худи дом 4 этажа мебошад. Марҳамат сар мекунем. Се хонага мебошад бо масоҳати 51 метри квадратӣ бе ҳисоби балкон. Аз ин тараф якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва дар ин тараф бошад дӯстони азиз ҳоҷатхона, ҳаммом, кухнӣ ва балкон. ҳатман навора то охира тамошо кунед. Дар охири навор нархи хонаро эълон мекунем. Дар ин тараф дӯстони азиз якум ҳуҷраи истихоматӣ мебошад. Чизҳои соҳиби хона мондагӣ, барои ҳамин якбора мегузорем ба дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб, яъне спальни мебошад. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад айби ғарзи мошинаи ҷумашӯӣ. Ремонт дорад, барои ҳамин медуреву зиндагӣ мекунӣ. Ҳамаш меистад. Документҳои хона 100%, свет, об ҳамавақта, отоплениям дорад, ҳамаш қоидавӣ, наҳози батареяи отопленияро нишон медиҳем. Мегузарем ба сеюм ҳуҷраи истихоматӣ, меҳмонхона. хона седа кондитсионер дорад, ҳамаш меистад. қолинҳо, пардаҳо, техника, мебел ҳамаш меистад. акнун мегузарем ба ҳоҷатхона ва ҳаммом алоҳида мебошам. дар ин тараф ҳаммом яъне ванна ва дар ин тараф бошад ҳоҷатхона. инҷо бошад кухнӣ. соҳиби хона фақат ҳамин мошинаи ҷумашӯиро мегирад, тамом. масоҳати хона бошад 51 метри квадратӣ бе ҳисоби балкон. агар масоҳати балконам хушк кунем, боз зиёдтар мешавад. мегузарем ба балкон, тапчан дорад. нархи хона $47,000, $532,000 сомонӣ, ё ин ки 3,657,000 рубл. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 4 та 2 аст, ватсап доранд. се хонага бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар сеюм мошинаи бинои советӣ. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат, аз номи канали Dom.tj гап занед. бо савдо мешавад. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.